салому алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Ба диққати шумо мерасонам, ки аз 26 январи соли 2021 даромад ба Русия ба хусус барои шаҳрвандони хориҷӣ, аз он ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон, ки иҷозати махсус барои даромадан ба Русия ба онҳо лозим аст, иваз шуд. Акнун мувофиқи он нафароне ки ба Русия мехонанд аз тарафи корхонаҳо ё ки аз тарафи худи шифохонаҳо ки барои табобат меоянд, онҳо бояд ки аз тариқи сайти госуслуга ба қайд гирифта шаванд ва дар ин сурат онҳо метавонанд ки биёянд. Барои ин он шифохонае ки нафари беморро барои ҷароҳат ё ки табобат ба Русия даъват мекунад, бояд ки дар ин сайт исми он касалиро, яъне ки одаме ки ба табобат меояд, ном, фамилия, номи падараш, инчунин сол, моҳи таваллуда, ҳамчунин мард ё зан буданаш, шаҳрвандиаш, шиносномааш, рақами шиноснома, кай дода шудааст, чӣ қадар муҳлат дорад, аз он ҷумла аз кадом гузаргоҳи сарҳадӣ мегзарад, кай мегзарад, кадом рӯз мегзарад, кадом хадамот ё ки шифохона ӯро даъват мекунад, бояд ки ҳама ин ба қайд гирифта шавад. Ва вақте ки ба қайд гирифта шуд, дар ин сурат, дар сурати иҷозати комиссияи махсус ё ки вазорате ки дар он Голикова роҳбар аст, ҳамон яке аз ҷонишинои сарвазир, яке ки ҳамин штаби пандемияро роҳбараш аст, дар сурате ки иҷозат дод, ба худи сайти сарҳадбонон, яъне ки ФСБ фиристода мешавад, ки чунин нафар дар фалон рӯз, фалон вақт, бо фалон исм бояд ки аз фалон гузаргоҳ гузарад ва мақсадаш дар Русия чӣ аст, ё ки мисол барои кор омадааст ё ки барои табобат омадааст, фиристода мешавад ва шаҳрвандон ҳам метавонанд ки дар сурате ки дар ин сайти госуслуга худро ба қайд гиранд, метавонанд бинанд ки иҷозат ба онҳо барои вуруд дода шудааст ё не. Боз як бор дигар такрор мекунам, ки саволҳо баъд бисёр нашаванд дар таҳри шарҳҳо, яъне дар комментҳо. ҳаққи иҷозати вуруд корхонаҳои калон метавонанд даъват кунанд, як тарзи муайян аст, ҳоло маълум нест. Аллакай як гурӯҳ бо ёрдами диаспораи шаҳри Иркутск оварданд, ки ин пеш аз соли нав аллакай тасдиқ шуда буд ва иҷозат гирифта шуда буд. Барои ҳамин то моҳи март аллакай сарвари Русия фармуда буд, ки то 1 май вуруди муҳоҷиронро, онҳое ки дар сохтмон кор мекунанд ва сохтмончӣ ҳастанд, яъне ки касби муайян доранд, роҳи даромаданашонро ёбанд ва тасдиқ кунанд. Барои ҳамин шояд ки аз моҳи март аллакай то апрел аллакай чунин роҳ кушода шавад, вале на барои ҳама. Барои ин боз ҳам гуфтанӣ ҳастам, ки акнун он шахсоне ки мисол як ҳуҷҷате ки гӯё ки барои табобат меоянд мегирифтанд, эҳтиёт бошед, чунки аз рӯи қонуни нав бояд ки он шифохонае ки даъват мекунад, ҳатман бояд ки касалиро, яъне ки шаҳрванди хориҷиро дар шифохона хобонад, ба қайд гузорад дар худи шифохона, яъне ки регистратсия кунад ва боз баъди табобат баромадан рафтанашро ҳам таҳти назорат гирад. Дар сурате ки ин корро накунад, барои ҳар як шаҳрванди хориҷӣ 400,000 рубли русӣ ҷарима карда мешавад. Аз ин рӯ хоҳиш карда мешавад, ки дигар он намуде ки пеш мефиристоданд ё ки ҳуҷҷатҳои духтурро мехариданд ё ки гуфти рӯзҳо через мекарданд мебиёянд, ин кор намегзарад. Шояд мегзарад танҳо дар сурате ки
через сайти госуслуги ҳамон шифохона шуморо расман даъват кунад ва даъвати шумо ба хадамоти махсуси ФСБ дар сурате ки ин штаби пандемия ки тасдиқ кард иҷоза дод фиристода мешавад ва шумо метавонед ки дар сайти госуслуга худро ба қайд гиред ва бинед ки ному насаби шумо ҳаст ё нест ва дар сурате ки набошад шумо ин ҳуҷҷатҳоро нагиред ё ки ин роҳхат яъне путёвка ё ки ҳамун даъватнома барои табобатро нагиред агар ки дар ин сайти госуслуга исми шумо набошад. боз ҳам як бор дигар хотиррасон мекунам ки акнун барои ба Русия омадан ҳатман бояд ки тарафи даъваткунанда дар сайти госуслуга худро ба қайд гирад ва бо воситаи сайти госуслуга ё ба кор даъват кунад ё ки ба табобат. Боқӣ саломат бошед дар паноҳи Худо.